ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тj. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. Дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кор. Мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дорем, метавонем ки дар номераи имо ватсап рой кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ватсаптон подлиста кунем. Марҳамат, рафтем. Якум хонаи назди ҳавлигӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Зарнисол гуфтагӣ аст. аз Зарнисол мегӯяд то хонара мегӯяд 5-10 минут роҳ аст. Опши мегӯяд 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагӣ, якта калидор, баня, кухня, дута дигар подвал дорад ва дар болошам мегӯяд 3 хонага када мешавад. хонаи дуошина мегӯяд када мешавад. дар дуруни хона мегӯяд ванна, калидор, ошхона. дар дуруни хона аст. хона мегӯяд бо ғишти пухтакати омода шудааст. дар пеши хона мегӯяд оби чашма аст ва оби хали шаҳриам аст ки метавонем ки оби чашмӣ ва оби чашма ҳам гузаронем. подвалам дорад, боз як ҳама дигар қум, санг ҳамин хел дорад. хоб дӯстони азиз, хона тоқа вариантҳои алишикати ҳастанд ки фурӯхта намешавад. хай кадомитон мехаред, бо метавонед ки занг зада пурсед нархша, не ки фақат алишӣ мегӯяд. ягон духонага мегӯяд аз территорияи шаҳри Душанбе бошад, мегӯяд алиш мекунем. хоб новостройка ёки ремонтдора ёки чӣ хеле ки набошад, наметавонед вариантҳои худтонро пешниҳод кунед. тоқа вариантҳои алишӣ. рақамҳо расмӣ ҳастанд. дар рақамҳошон ватсап пайваст доранд ёки номерошон занг мезанед. тоқа вариантҳои алишӣ ҳастанд. ҳуҷҷатҳои хона 100%, 4 сотиқ замин ҷои беҳтаринае. ва кадомтон намхели вариантҳои алишӣ ҳастанд ба квартира, марҳамат, метавонед ки дигар маълумотро аз ҳамин рақамҳо гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. баъдон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон гуфтагӣ аст ки лаби роҳда доми навай. якхонага квартирае ки не ки духонагаш кадаган баъдон дар 14 ошина қарор дорад. 41 квадрати метрае. обсвет ҳаста, ошхона, баня, кухни, термис ва лифтам дорад. ҳамаш кор мекунад. оби гарми хунук, лаби роҳда қарор, ремонти хона кадаги аст. медорад зиндагӣ ҳамаш 100% ҳамаи шароитош. хоб срош ҳама фурӯша мегӯяд бо нархи 210 000 сомонӣ мегӯяд бо савдо ҳама мешавад. 41 квадрати рон аст. духонага квартира Кадянша, 14 ошина, лифт дорад, лаби роҳ. кадоме ки мехарам мегӯяд омада бина бо арзонтар када метием. номерошон мегафон аст, кор мекунад. марҳамат, тамос гирен. шумо дам агарам хали квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ёки замини холӣ, мошин, мағоза, техника ягон чӣ барои фурӯхтан бошад, марҳамат, сурат маълумотро намехел рой кунед. мо дар видеои оянда рекламада фурӯшта мегузорем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст. баъдон қарор дорад дар шаҳри бохтар, шаҳри қурронтепа, дар ноҳияи кушониён гуфтагӣ аст. ба ҳоҷи шариф мегӯяд, яъне ки ба бозори ҳоҷи шариф мегӯяд хело наздикае. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагӣ, якта калидор, баня, кухни дорад. хонаҳо мегӯяд хайр ремонташон мегӯяд беҳтарин нест, мегӯяд не ки средни ремонт дорад. мегӯяд ошхона, баня, як хонашон мегӯяд ошхона кадаги аст. 4 дар хона аст. як калидор, баня, кухниам средни ремонт дорад. як дона дарахтони мевадиҳанда обсо дар дуруни хона ҳаст. ҷош мегӯяд хайсода мегӯяд срошна мефурӯшем бо нархи 178 000 сомонӣ. бо ягон сомоша арзон мекунем. мегӯяд гирди хона пол ниход маҳкам. хонаҳои барака бадуни азиз, яъне ки буданд дӯстоне ки ҳам хали хонаҳо сурух кардан аз территорияи шаҳри Қурғонтепа арзон. ина ба шумо арзон аст ки 178 000 сомона беҳтарин хонаи беҳтарин ки нархшам арзона. метавонед ки бо шумо дар инҷа заминшон калона бо хона кунед. 6 сотиқ заминае. номерошон билайна кор мекунад. ба кадомитон ки маъқул аст, марҳамат, тамос гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. баъдон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст. дар чораҳаи диагностика қарор дорад. доми 6 ошина баъдон, яъне ки чораҳаи диагностика. хоб якхонага квартира аст ки дар дуюм ошина қарор дорад. 26 квадрати метрае ки обсвет аст. ошхона, баня, кухни, кондитсионер, термис, ремонти замонави кадаги аст бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ.
квадрати хона ине ки майдатар ине ки ҷои беҳтарина мегӯяд ине ки ремонт дошт замонави кадагиай бо нархи 240,000 сомонӣ мефурӯшад мега бо арзонтарам мешавад омада мега аз пеш бинен номероша номерои омобайла бадун аст ба кадомтон маъқул аст тамос кунед лайкҳоро фаромӯш накунед агар имконият бошад селкаи навори моро дар ватсапи имутон подписа кунед раҳмат барои дастгириётон хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатии сайбадрон қарор дорад нашам дар шаҳри душанбеи пойтахт дар райони исмоилӣ сомонӣ гуфтага сайбадрон азиз кӯчаи мирзо турусунзода яъне ки 91 микрорайоне ки ҳамин хел гуфта пеши бозори меҳргон гуфтага аст хоб яъне ки пеши мактаби 9-11-53 мегӯяд наздика пеши шуда мега бо сетаи дига хоб садикам ҳаста мега соҳибшон пеши хона ка мега чанд намуд транспорт мегзарад хонане ки масоҳати заминаш хело камай 1 сотиқ замина мегӯяд соҳибаш ки ду дар хона қати як калидор баня кухни ошхона ҳамаш дохтагӣ ҳаста хона ремонт кардагӣ аста рӯи ҳавлишам битон гедашполни маҳкам не ки фақат ҳамин ки камтар ҳавлиш майдатара мега соҳибош хона мегӯяд бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ мегӯяд таъмин ҳаста бадун азиз хоб фурӯхта мешавад бо нархи 313,000 сомонӣ нақша мега бо арзон мешавад яъне ки кадоми кан кардан харидоре омада бинад арзонтар кадом метавад 313,000 сомонӣ ба кадоми шумо ки маъқул аст рақамошо мондагӣ аст маҳрамат тамос гиред квартираи фурӯшии навбатии сайбадрон инашам қарор дорад дар шаҳри душанбе дар 112 микрорайон гуфтага аст соҳибшон яъне ки лаби роҳа мегӯяд рӯпарӯи мағозаи вална михел маълумот аст духонага квартира аст сайбадрон ки дар якум ошӯнаи цаколни квартира яъне ки этаж қарор дорад 63 квадрати метр обсвет ҳаст ошхона баня кухни кондитсионер мебел қатишон медиҳанд ремонти замонавӣ кардагия ки 63 квадрати метр ҳама шароитош муайян аст цаколни квартира якум ошӯна мешавад додин азиз доми 9 ошӯна аст ки дар якум яъне ки нолавой қарор дорад бо нархи 270,000 сомонӣ мегӯяд мефурӯшем бо арзона мекунем мега соҳибшон ба кадомитон маъқул аст номерошо номерои мегафона кор мекунад метавонед ки пурра маълумотоша аз соҳибашон гиред танҳо одамони харидор мегӯяд занг занад аз шумо хоҳиш шумо мина ки лайки бепул гузоред агар имконият бошад навори моро дар ватсапи мотонам исилкаша поделиться кунед хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар ленский район гуфтага аст дар деҳаи ҳаёти нав ноҳияи рӯдакӣ ленский район деҳаи ҳаёти нав ҳамин хел маълумот ҳастай обши маҳсулоти заминашон 3 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёр якта баня кухни ошхонам дорад ремонти хонаи хубай барои зиндагӣ мешавад гирдаш маҳкам срошна мефурӯшад мега бо нархи 180,000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад мега хай омада аз пеш бинед ленский район ноҳияи рӯдакӣ ҳаёти нав мега маълумоти пурраш ҳаминай ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошо яъне ки мегафон аст кор мекунад метавонед ки бештари маълумотша занг зада гиред шумо дам агарам халид хонаҳои фурӯшӣ квартира мошин замин мағоза техника чизе ки набошад барои фурӯхтан маърамат маълумот сурат яъне ки адрес нархша ному телефонтона навхи нависта роя кунед мо дар видеои оянда фурӯшта реклама мекунем фақат шумо дастгирӣ кардани канали моро фаромӯш накунед лайкото нагузорен яъне ки имконият бошад навори моро силкаша дар ватсапи мотон поделиться кунед квартираи фурӯшии навбатии сайбадрон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар колхози россия гуфтага аст соҳибош якхонага квартира аст ки дар 4 ошӯна қарор дорад доми 11 ошӯна ки дар 4 қарор дорад 31 квадратни метр обсвет ҳаст ошхона баня кухни термис дорад хона мегӯяд евроремонт кардагӣ аст пеши остановка мегӯяд лаби роҳ лифтам дорад кор мекунад обсветаш мегӯяд постоянӣ ҳаст срошна мефурӯшад мега бо нархи 265,000 сомонӣ бо арзонам мекунад мега новостройкаи дома уже омода аст 31 квадрати метр ҷои истода мега лаби роҳ аст техпаспорт дорад мегӯяд лифт кор мекунад светчам қати об постоянӣ ҳаст ба кадомитон маъқул аст номерошон дар поёни видео аст метавонед ки дигар маълумотоша гиред хоб бардор бисёри бад гап намед фақат як бор даётон биёрам ки лайкотон нагузоред аз шумо хоҳиш кард лайкотон хеле сусти бад шудага аст меҳнатои барои шумо лайкотон гузоред чӣ хонахари ҳастед дар комментари нависед албатта агар мо ёфтем пешкаштон мекунам агар ки наёфтем
фақат сабр кунед. Агар ки мо дар видео оянда шавед дигари оянда шавед албатта ҷудо мекунем. Албатта шумо лайкора гузоред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аз сайёрбародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Инашам дар деҳаи Чорбоғ гуфтага сай соҳиб шуд, яъне ки наздикои ваданасос дамага қариба мегӯяд, яъне ки деҳаи Чорбоғ ай ваданасос камтар болотар аз сайёрбародарон бо маълумоти пурраша мегирем. Обшим 4 сотиқи замин маҳсулот дорад ки ду дар хонаи нав сохтага аст, ки хона рангу бор кардага аст, хонаи навсохта, яъне ки ҳамихе средни ремонти навкати кардага бардорон бо маълумоти пурраша мега гирдашта мега уже забороша мега фунда меша рехтаги ҳасте мега соҳибшон. об светам дорад мефурӯша мега бо нархи 130,000 сомонӣ бо арзона мекина мега соҳибшон. шаҳри Душанбе деҳаи Чорбоғ, яъне ки наздикои ваданасоса мега соҳибшон. хонаи арзона касае ки буданд ки бардороне ки аз наздикои Душанбе ҳамхали хонаҳои арзон суроғ карданд. ин акадом то ки харидор ки бошед на рақамошон номерои вавилон ҳаста кор мекунанд, метавонед ки бо як бор дига занг зада аниқ маълумотои пурраша қатъи адресош гирен, яъне ки хонаи арзон шумо суроғ карда вариантҳои хуб марҳамат тамос гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аз сайёрбародарон қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар шаҳри Қурғон Тепа. дӯстони азиз, пеши бозор дае ки ай бозор амин 10 метр роҳ аст, рӯпарӯи бари управление аст, рӯпарӯи кохи Фарҳанг, рӯпарӯи банк, яъне ки аз бозор 10 метр амин хел фарқ мекунад. кадом лаби роҳи калон даба дӯстони ҷои беҳтаринае. духонага квартира аст ки дар 4-дуюм ошуна қарор дорад. доми амхали 4 ошуна намедонам хеле ки дар дуюм этажа мега соҳибаш 39 квадратни метр. не ки ремонти хона мегад миёна аст, барои зиндагӣ мешавад мегад, обсоид пастян ҳаст. ошхона кухни бания ҳам дорад, термис ҳам дорад. дӯстони азиз, ремонти хона прастой мефурӯшад мегад бо нархи 215,000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. дар поёни дом аптека ҳаст, наздики масҷид, яъне ки ҳама чи дар наздикиш ҳаст, бо нархи 215,000 сомонӣ. кадоми конкретна мехӯрам мега бо арзона мекунем. номерошон дар поёни видео аст, ба кадомтон мавқеъ аст марҳамат тамос гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Хурҷанди Бостонӣ гуфтага аст, дар 8 микрорайони шаҳри Хурҷанд лаби роҳда. якхонага квартира аст ки духонагаш кардаган дар 4 ошуна қарор дорад, 34 квадратни метр. обсвет ҳаст, ошхона бания, кухни, термис, ремонти хона прастой миёна. бардони азиз, балкон дорад, ага бо веранча ҳам дорад ки лаби роҳ ҳамега пеша шуда мегад, мактаб, садик ҳамин хел чизо ҳаст. бе пасредника мега сирошна мега сундар кора мефурӯшем бо нархи 171,000 сомонӣ мега соҳибшон. аз шумо хоҳиш дорам ки фақат аз соати 11 рӯзона мегад то соати 5 бегоҳ мега занг зада, дигар вақт мегад кор дорем мегад, дигар гап зада наметавонем. аз соати 11 сар то соати 5 бегоҳ мегад метавонед занг занед, пурра маълумотша ба шумо мефаҳмонанд. кадоме мехарам мега бисёри бад не камтар мега арзон мекунем, бисёри бад немегад соҳибош. марҳамат дигар маълумотша аз соҳибашон гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аз сайёрбародарон қарор дорад дар шаҳри Ваҳда, дар маркази шаҳр мегад соҳибшон доми нав. якхонага квартира аст ки дар дуюм ошуна қарор дорад, 35 квадратни метр ки обсвечаш гузарондагӣ аст, яъне ки дар тезаша мечасбон монтаж кардагӣ, шкатуршам кардагӣ мегад, не ки дигар ремонтша хитор мекунем. бо нархи 165,000 сомонӣ мега мефурӯшем, бо савдо ҳам мешавад, не ки дуруни хона, яъне ки надорад сурат, фақат берун шай, яъне ки дар теза дорад шкатур кардагӣ аст, монтажам кардагӣ мегад, не ки ремонтша хитор мекунем. 165,000 сомонӣ мега бо арзон ҳам мекунем. квартираи арзона лаби роҳи калон, яъне ки маркази шаҳр. ба кадоми шумо ки мавқеъ аст, номерошон номерои мегафон аст, кор мекунад, метавонед ки занг зада пурра маълумотша аз амин ака гирен, яъне ки шумо яъне аз ду бардоре ки аз амин территория ваҳдат ҳамин хел квартира хоҳиш кард, марҳамат сирошна мегад, арзон карда метавонем квартира арзон хароб кард. шумо намагарам хали квартира, мошин, мағоза, техника, чизе ки набоша барои фурӯхтан, марҳамат сурат маълумот шуда ки ин ҳамин хел фурӯшта мегузорем. ин бо 12 хонаи фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.